Баҳ, баҳ, баҳ! Дар олам аз қанд ҳеҷ чиз дигар ширинтаре нест. Ҳарфхӯрак, тарсидам, ақаллан овоз мебаровардӣ. Чӣ мегӯӣ? Ҳа, қанд хӯрдан мехоҳӣ? Якто доштам, худам хӯрдам. Салом, Заргӯшак, салом, Ҳарфхӯрак. Салом, салом. Шумо қанд надоред? Ҳарфхӯрак қанд хӯрдан мехоҳад. Ҳарфхӯрак қанд не, ҳарфи қ мехоҳад. Калимаи қанд ҳарфи қ дорад. Дилаш ширинӣ мехоҳад. Ха, қе бошад, ҳозир қеро меорам. Як тараф исто бу. Қани бине? Ҳозир. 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 Ман ҳарфи қро намешиносам. Ҳоло ҳарфи қро нахондам. Ана ман мешиносам. Во! Ман аз бӯяш мешиносам. Э, биё, бисёр воҳима накун. Во, бовар намекунӣ? Кани як тарафист. Хош, ҳозир мебинем. Ҳозир. Ана. Ана. Ана, Заргӯшак. Кани? Ҳамин ҳарфи қ аст. Ҳамин ҳарфи қ аст. Ҳозир месанҷем. Кани? Қ. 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 Офарин, Заргӯшак. Во! Дар ҳақиқат ҳарфи қ будааст. Офарин, панда. Бинии нағз доштаӣ. Агар ҳамаи ҳарфҳоро дида шиносанд, ту бо биният мешинохтие. Офарин. Хайрияте, рӯймолча доштасте. Саломат бош. Ин чӣ бало? Заргӯшак, ҳозир, ҳозир, дӯстам, ҳозир. Оҳиста, ханда. Ҳозир, ҳозир. Исто, исто, ҳарфхӯрак, мон, Заргӯшакро халос кунам, мон. Ҳарфхӯрак, халал нарасон. Ҳарфхӯрак, халал нарасон. О, бо Заргӯшакро девдарахт накунад. Ой! Чӣ мегӯяд? Метарсам. Дӯстам, сабр кун. Ой! Заргӯшак, дӯстам, ба ту чӣ шуд? Метарсам. Хуб ҳастӣ? Ман девдарахтам. Вой, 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 вой! Ин чӣ бало буд? Намедонам. Ин дарахти ту аст, ҳарфхӯрак. Ҳарф мехӯрад. Во! Ташаккур, ҳарфхӯрак. Во! Сахт ташна будам. 2 ҳафта боз ягон кас ба ман об надодааст. Раҳмат. Акнун бирав, ҳарфҳоятро бихӯр. Ҳе, ҳе, ман фаҳмидам. Ман фаҳмидам. О, ин девдарахт беозор будааст. О, биёед, дарсамонро давом медиҳем. Акнун, акнун ҳар лаҳза омада ба девдарахт об медиҳем. Не, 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 не. Ман об намедиҳам. Медиҳӣ. Намедиҳам. Медиҳӣ, Заргӯшак, об медиҳӣ. Ман Бояд ҷасуру метарсам. Метарсам. Бояд ҷасуру далер бошӣ, дӯстам. Далер. Дарсамонро давом медиҳем. Диққат, диққат, ба ҳарфхӯрак ҳиҷо хӯронед. Ман мехӯронам. Марҳамат, Панда. Ҳозир. Ана ҳарфхӯрак, дӯстам, ана. Қ, қ, у, у, қу, қу. Кани, такрор кардем. Қу, қу. Ҳозир, ҳозир. Офарин. Як ҳарфи дигар хӯронем. Ана, ана. Ҳарфхӯрак. Хуб. Қ, а, қа, қа. Ҳозир, ҳозир, як бори дигар. Ҳозир. Кани, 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 бо. Оҳиста. Ана ҳаминашро. Ана, ана инро медонам. Ҳозир, ана инро хӯру бо ҳарфҳои хӯрдагият чӣ мешавад? Бо диққат бошед. Қ, а, р, қар, қар. Такрор кардем. Қар, қар. Офарин, Заргӯшак, офарин. Акнун ман месозам. Марҳамат. Ана инашро гир. Ана, ана, гирифтам. Ана ҳарфхӯрак, ана дӯстам. Қ, о, қо, қо. Кани, Заргӯшак, як ҳарфи дигар. Кадомашро гирам, намедонам. Ана ин ҳарфро мешиносам. Ҳозир, ҳозир. Қ, о, з, қоз, қоз. Қоз, қоз. Қоз, қоз. Ҳозир, ман ҳозир, ҳозир. Ана ҳарфхӯрак, ҳозир, дӯстам, ба ту ҳарф медиҳам. Дӯстам, кани инро гир. Ҳозир боз ҳарф меорам, инро хӯр. Ана. Хуш. Дӯстам, ана инро гир. Ҳозир боз ҳарф меорам. Ҳозир, ҳозир, дӯстам, боз, боз, боз як ҳарфи дигар меорам. Ана инашро гир. Ана инашро. Ана, ана, чӣ хел ҳарфи зебо! Ана, кани, кани, кани. Қ, а, й, ч, и, қайчи, қайчи. Қайчи, қайчи. Офарин, Панда. Ана ман ҳозир як калима месозам, сето ҳарфи қ дорад. Мебинем. Кани, бинем, кани, кани, кани. Ҳозир, ана инашро мегирам. Ана минашро. Ана, ҳозир, ҳозир, саросима нашав. Ҳозир. Кӯмак кунам? Кӯмак лозим не. Лозим не. Зудтар. Бо ҳарфҳои пештара чӣ мешавад? Қ, у, р, б, о, қ, қ, а. Қурбоқа, қурбоқа. Қурбоқа, сето қ. Қурбоқа, қурбоқа. Офарин, Заргӯшак, офарин, Заргӯшак. Ҳозир, дӯстонам, ҳозир, ҳозир. Панда, чӣ месозӣ? Чӣ месохта бошад? Калимаи хуб месозам. Ҳозир, дӯстам, ана ҳарфхӯрак, ин ҳарфро бихӯр, боз ҳарф меорам. Ҳозир боз ҳарф меорам. Ҳозир, ҳозир, дӯстам. Заргӯшак, ана дӯстам. Қ, а, л, а, м, қалам, қалам. Қалам, қалам. Ман боз як калимаи дигар месозам. Ҳозир, ҳозир. Боз чӣ месохта бошад, Панда? Ана ҳаминашро мегирам. Ҳарфхӯрак, ана ба ту ҳарф овардам. Инро хӯр, боз ҳарф меорам. Ҳозир, ҳозир, як лаҳза. Хуш. Ана, дӯстам ҳарфхӯрак, ана бихӯру бигӯ, чӣ шуд? Бо диққат гӯш кунед. Қ, А, Н, Д. Қанд, қанд. Қанд, қанд. Вой! Э, ҳарфхӯрак, ба ту чӣ шуд? Ҳарфхӯрак, ту қаҳр кардӣ? Не, Панда, қанд ширин бошад ҳам, иштиҳоро мебандад. Ҳарфхӯрак дигар ҳарф намехӯрад. Чӣ, қанд хуб набудааст? Баръакс, чизи хуб аст, лекин камтар хӯрдан дар кор. Қандро бояд кам хӯрдан дар кор. Агар бисёр хӯрем, дандонҳоямон сиёҳ мешаваду дарманд мешаванду боз меафтанд. Инро бобоям гуфтанд. Дуруст гуфтанд бобоят. Акнун дарсамонро давом медиҳем. Панда, ягон ҷумле гӯед, ки чанд ҳарфи қ дошта бошад. Ҳозир. Ман як чизтон мегӯям, шумо медонед. Панда, Панда бояд нағзтар фикр кунад. Панда! Лабай. Ман ба ту як чизтон мегӯям, ҷавобашро фикр карда ёб. Дар як лаҳза меёбам. Ҳозир, ҳозир. Ҳозир чӣ кор мекарда бошад? Бо диққат бошед, бачаҳо, ҳозир мебинем. Ана, ана, шин. Шинам? Бале. Ҳозир, ана шиштам. Кани, бигӯ чистонатро. Дукон ба дукон кофтем, оқибат онро ёфтем, пул додему харидем, овардему партофтем. Хуш, чист? Бачаҳо, шумо нагӯед, оромакак шинед. Ҷавобаш бо ҳарфи қ сар мешавад. Ҷавобаш, ҷавобаш, ҷавобаш. Хуш. Э, наёфтам, ту рост мегӯӣ. Дар болои чӣ нишастаӣ? Дар болои ҳеҷ чиз. Ана ин чист? Қолинча. Қолинча аввали ҳарфаш бо чӣ сар мешавад? Хе. Ёфтам, ёфтам! Бозор ба бозор гаштем, дукон ба дукон кофтем, оқибат онро ёфтем, пул додему харидем, овардему партофтем. Ҷавобаш қолин, қолинча. Офарин! Офарин, Панда! Офарин, Панда! Панда! Лабай. Ту ҳам қарздор намон, ягон чиз гӯй. Ҳозир. О, ман як тезгӯяк медонам. Тезгӯяк мегӯям, Заргӯшак такрор мекунад. Қодир писари Қобил, Қобил падари Қодир. Қодир писари Қобил, Қобил падари Қодир. Офарин, офарин, Заргӯшак! Офарин, Заргӯшак! Қоил кард. Як қарсак мезанем, бачаҳои азиз, ба ифтихори Заргӯшак қарсак мезанем. Офарин, Заргӯшак! Офарин, бачаҳо! Қоил кард, қоил кард Заргӯшак. Хуш, аз китоби Бурро Бурро мехонем, як ҳикояча мехонам. Панда, китобро ба Бум деҳ. Ҳозир, Бум, ҳозир ман китобро ба ту медиҳам. Худам. Ҳозир, Бум, дӯстам, ҳозир, Бум, қап! Офарин! Панда! Лабай. Ин кора дуруст не. Китобро ду даста медиҳанд. Охир мо аз китоб дониш меомӯзем, оқилу қобилу доно мешавем. Лекин чаро китобро ҳаво медиҳӣ? Ой, бубахшед, бо ду даста чӣ хел медиҳанд? Ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Ана. Марҳамат. Як тараф ист. Ҳозир, дӯстам. Оҳиста, Заргӯшак, оҳиста. Ана, нигоҳ кун. Нигоҳ кунам. Марҳамат, Бум. Офарин, Заргӯшак! Фаҳмидам, фаҳмидам. Акнун ман ҳозир, ҳозир. Оҳиста, оҳиста, оҳиста. Ҳозир. Буми доно, марҳамат. Офарин, ҳар дуятонам қанд занед. Ҳамин хел не, бачаҳо? Ҳар дуяшон ҳам кори хуб карданд. Ана акнун ҳикоячаро мехонам, бо диққат гӯш кунед. Истед, истед, ҳозир, ҳозир. Ҳафтхӯрак! Ҳафтхӯрак! Ҳарфхӯрак, аз ҷоят хез, ҳикояча гӯш мекунем. Хез! Ҳарфхӯрак як-ду қошуқ қаймоқ хӯрда, сер шуду хобаш бурд. Ҳарфхӯрак, биё. Биёед. Хуб, омода шудаед? Бале. Шумо чӣ, бачаҳои азиз? Офарин, бо диққат гӯш кунед. Қобилу Қодир ҷуранд. Қобил рассом шуданист, Қодир ошпаз. Як рӯз Қобил қаламу коғаз гирифт. Вай расми қошуқ кашид, баъд бо қайчӣ расми қошуқро бурид, онро дар назди пиёлаи қаймоқ гузошт. Қодир ба хонаи Қобил омад. «Марҳамат, — гуфт Қобил, — қаймоқи моро бичаш». Қодир қошуқро ба даст гирифт. Қошуқ коғазӣ буд. «Офарин!» — бо завқ хандид вай. «Маро қоил кардӣ. Қошуқи коғазият ба ман маъқул шуд». Қобил ба Қодир қошуқашро тӯҳфа кард. Ана. Чӣ хел ҳикоячаи зур хондӣ, бум! Қобилу Қодир кан зананд. Ҳа, барои Қобилу Қодири қаҳрамон як қарс, қарс, қарсак шавад. Қарсак. Ҳарфхӯрак, дӯстам, о, чӣ қадар хуб, ки ту ҳастӣ. Ба баҳонаи ҳарфхӯронӣ мо қариб алифборо ёд гирифтем. Баъд аз чанд рӯз шумо бемалол китоб хонда метавонед. Чӣ хел нағз, ману Панда китоб мехонем. Бале, бо ҳам китоб мехонем. Акнун вақти хонаравӣ шуд, ба хона меравем. Шумо бо ҳарфи Қ шинос шудед? Бале. Хеле хуб. Бачаҳои азиз, шумо ҳам ҳарфи Қро шинохтед? Хеле хуб. Ин тавр ки бошад, бо ҳарфи Қ якчанд ҳиҷо ва калима навишта, бурро бурро такрор кунед. Хайр, бачаҳои азиз, хайр, то пагоҳ, хайр.